ва ба тамоми нафарҳое ки ба мусофиркашонӣ машғул мебошанд 1 моҳ рафта дарсҳои ҳарбӣ бихонанд. Салом тамошобинони канали Юрист TJ. Як информатсияи нава ба маълумоти шумо мерасонем. Баъдан каме комментарияҳои шуморо мехонем. Ба хотири ҳар рӯз барнома кардан як дастгирии хуб кунен ба аксияи грандиозӣ. Ман боварӣ дорам ки барномаҳоро чӣ хеле дастгирӣ мекунен. Дастгирии шумо ҳамон хеле дар ҳама кор. Комментарияи видеоро бубинен. Номери WhatsApp ҳастад. Амуро сахранид кунен дар телефонтон ва дар WhatsAppш салом нависонен. Тамоми информатсияҳош барои шумо меравад. Сарбаланд бошед бародарои азиз. 70 дона падаркҳои аҷоибот шуморо интизор аст. Хоб мавзӯи асосии имрӯзаро шурӯъ мекунем дар бораи рақамҳое ки барои мошинои мусофиркаш рақамҳои сабз муқаррар кардаанд дар ҳамин бора суҳбат мекунем. Қайд карда гуфтанд ҳамаи соҳибони воситаҳои нақлиёти барқӣ ё электромобилҳо вазифадор мебошанд ки рақами сабз харидорӣ намоянд. Ин дар асоси қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз рӯзи 2 апрел мебошад. Яъне ки қарори нав дар ҷумҳурии Тоҷикистон буромадагӣ буд моҳи апрел буд ва мутобиқи ин қарори нав бояд тамоми воситаҳои нақлиёти мусофиркашонии барқӣ номери сабз дастрас бикунанд. Маблағи рақамҳои сабз ва рақамҳои оддӣ фарқ надоранд. Яъне ки ба мисли рақамҳои оддие ки харидорӣ мекунен мерен ба номтон мекунен, ҳамин рақамҳои сабзам ҳамон қадар нархи арзиш доранд. Яъне 380 сомониро дар бар мегиранд. Дар ин бора Рустам Мирзомуродзода, сардори бозрасии давлатии автомобилии ҷумҳурии Тоҷикистон хабар дод ва ба тамоми нафарҳое ки ба мусофиркашонӣ машғул мебошанд хотиррасон карда гуфтанд ки касеш ки электромобил доранд бояд ҳатман рақамҳои сабз дастрас бикунанд. Ба ҳамин хотир ҳар нафаре ки дастрас кардагӣ нестен тибқи муҳлати додашуда рафта муроҷиат кунен ва рақамҳои сабзе ки пешкаши нафарҳои шидагие ки ба мусофиркашонӣ машғул мебошанд дастрас мекунем. Тамом бародарони азиз ва мо хостем ки ҳамин информатсияро барои нафарҳое бирасонем ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон қарор доранд ва ба кору фаъолияти таксиронӣ машғул мебошанд. Ба кору фаъолияти мусофиркашонӣ машғул мебошанд хостем ки бирасонем ба шумо. Акнун камтар комментарияҳоро мехонем бародарои азиз. Бо диққат гӯш кунед то ба саволҳои дар кории хитон ҷавоб бигирем. Ягон таи шумо агар бихоҳед фаҳмидан ки аз Россия шуморо запрет кардагӣ ҳастанд ё ин ки не, шумо дар ин ҳамин рақамҳои рӯи экран WhatsApp да муроҷиат кунед ва проверка мекунаву ҷавобшо барои шуморо мегӯяд. Як кас нависонда ассалому алайкум акаи Сормон. Як вақт гуфта будӣ Кореяи Ҷанубӣ ба кор даъват мекунад. Ҳамин чӣ шидак? Гуфтӣ дар куҷои дарс метавон бо. Бале бародари азиз ва гироми қадр, донишгоҳи аграрӣ мерен муроҷиат мекунем. Дар оҷа курсҳои дарсомӯзӣ ройгон ҳастанд. Забони англисӣ ё ки забони кореягӣ метавонем ки бирен бепул дарс бихонем. Ва барои кор дар Корея бояд ки дар соли 2025 аллакай барои шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон визаи корӣ дода шавад. Як кас нависонда ассалому алайкум акаи Сормон. Мо ба Европа кору фаъолият карда метавонем. Роҳоша нишон диҳед. Саломат бошед. Ростига бародари азиз дар бораи кор дар Европа маълумоти бисёртар надорем. Агар ки ба шумо зарур бошад дар комментария фикротонро бинависонед. Мо як камтар информатсияҳои дар кориро ҷамъ мекунем ва як видеои алоҳида мекунем насиб бошад. Як кас нависонда ки чӣ ба комменти ҳеҷ қадар ҷавоб наметӣ. Ба фикрам ягон видеои дигази комментария нахондистам. Як кас нависонда ассалому алайкум акаи Сормон. Даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ ҳозир сар шидааст ё ин ки не? Ва оиди вайни билет камтар мефаҳмондӣ? Мешавад харида? Даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ 1 октябр сар мешавад, призофи тирамоҳӣ ва вайни билети пулакӣ ҳозир вуҷуд дорад. Нафарҳои хоҳишманд метавонанд ки бо 54,000 сомон пардохт кардан 1 моҳ рафта дарсҳои ҳарбӣ бихонанд ва вайни билетҳо дастрас бикунанд. Як кас нависонда ассалому алайкум акаи Сормон. Ҳамарӯза нархи билетҳои рейсҳоро гап мезадӣ. Бениҳоят хуб мешида. Ҳамирам ба назар бигир. Гап нест бародари азиз, кӯшиш мекунем ки гуфтаи шумо шавад. Як каси дигар нависонда ки ака намедонӣ кай амнистия мешавад. Не бародари азиз, дар мавзӯи амнистия шидан вақте ки официални қарор ё ки қонун қабул мешавад,
баъдан аниқ мешавад. ҳозир ҳеҷ чиз ки қабул шудагӣ нест ва мо аз пеши худмон ҳеҷ чиз гуфта наметавонем. тамошобинони азиз ва гироми қадр, видеои имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. то видеоҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.